дастаи мунтахаби O'zbekiston ҳам мавқеаш барои ба бозиҳои минбаъда баромадан хуб набуд. Ин даста низ дар даври охир бо ҳарифи қудратманди тавонои худ дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ қо санҷид. O'zbekistoниҳо ҳам 9 имтиёзи асосӣ барои гузариш ба бозиҳои минбаъда доштанд. ғалаба ё худ мусовӣ ба онҳо имкон фароҳам меовард ки ба марҳилаи сеюм гузаранд. аммо дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ба футболбозони тоҷик кӯмак карду O'zbekistonро мубталои шикаст кард. дастаи мунтахаби O'zbekiston ҳам кораш дар ин вохӯрӣ ниҳоят душвор буд. дар муқобили дастае ки дар вохӯрии аввал ҳам пирӯзӣ ба даст оварда буд, хуб бозӣ кардани O'zbekistonро ҳеҷ кас пешгӯӣ накардааст. вале футболбозони дастаи мунтахаби O'zbekiston ҳарчанд кӯшиш карданд, дар муқобили футболбозони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ хуб кор карда натавонистанд. ин дақиқаи 25 ҳаст ки Салмон Алфариҷ тавонист ки ҳисобро боз кунад. бубинед инҷо муҳофизатгарон 3 нафар бозигарони дастаи мунтахаби Арабистони Саудиро танҳо гузоштанд. дақиқаи 33 аст ва бори дигар бубинед Салмон дар назди дарвоза пайдо мешавад ва тӯбро вориди тӯри дарвоза мекунад. дақиқаи 33 ва ҳисоб 2-0 буд ва ин ба бозии футболбозони дастаи O'zbekiston бетаъсир намонд, чунки онҳо бори дигар дар қисми дуюм баъди ба майдон ворид шудани дигар бозигароне ки қувваи дастаи мунтахаби Арабистони Саудиро зиёд карданд, бо тавассути Али Алҳасан голи сеюми худро ба нишон расонданд. бубинед хати дифои дастаи мунтахаби O'zbekiston имрӯз хуб кор накард. дарвозабони онҳо ҳам Қувватов он қадар маҳорати зоҳир накард ки тӯбро аз пеши пои ҳамлагарон ва ё худ зарбаҳои онҳоро боз дорад ва сад гузорад. дар натиҷа 3-0 ва O'zbekiston мисли Тоҷикистон рохатро ба бозиҳои минбаъда аз даст дод. як ҳуҷуми футболбозони дастаи O'zbekiston ҳам дар ёд монд. буданд баъзе ҳуҷумҳои дигар, вале ба задани гол футболбозони ҳамсояи кишвари мо муваффақ нашуданд ва онҳо ҳам дар бозиҳои ҷоми Осиё, бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2023 ки дар Чин баргузор мегардад, мисли Тоҷикистон ҳунарнамоии худро аз нав шурӯъ мекунанд.